рӯзи ҷумъаи 15 май дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори эътирози дастаҷамъӣ дар бозори Фудситии канори Москав нашр шуд. хабаргузории ТАСС-и Русия бо ишора ба иттилоъ аз ниҳодҳои қудратӣ иброз доштааст, ки эътирозгарон талаб доштанд соҳибони бозор нархи иҷораро поин баранд. ин хабарро муаллифони навор дар суҳбат бо Радиои Озодӣ тасдиқ карданд. ба гуфти онҳо, дар эътироз асосан муҳоҷирони корӣ аз Озарбойҷон ва Тоҷикистон иштирок доштанд. бо дахолати полиси Москав ва гвардияи Русия эътироз хотима ёфт. Это тоже.